хуш омадид ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар қатар. новобаста ба норӯзигии кишварҳои гуногун ва мухлисони сершумори футбол, бори аввал қатар мизбони бозиҳои ҷоми ҷаҳони футбол мегардад. имрӯз дар назди варзишгоҳи албайт дар шаҳри хур, ки дар 50 километраи дурӣ аз шаҳри давҳа пойтахти қатар мавқеъ гирифтааст, кушоиши он сурат мегирад. расми кушодашавии бозиҳо пеш аз вохӯрии байни дастҳои мунтахаби қатар ва эквадор дар назар аст, аммо барои мухлисон мизбонони мусобиқа қатариҳо осмонро бо оташзанӣ рӯшан намуданд. бори аввал чемпионати ҷаҳон дар мамлакати мутлақо шоҳӣ ва ё маликӣ гузаронида мешавад. аз тарафи дигар ҷоми ҷаҳон аввалин бор дар кишваре баргузор мегардад ки аксари сокинонаш мусулмонҳо мебошанд. бори аввал он дар шарқи наздик дар кишварҳои арабӣ гузаронида мешавад. чемпионати ҷаҳон бори аввал дар нимкураи шимолӣ охири тирамоҳ ва аввали зимистон оғоз мегардад. 88 соли ахир дастае ки қаблан дар ин мусобиқа ширкат накарда буд, ба ҳайси мизбони мусобиқоти қаҳрамонии футболи ҷаҳон иштирок менамояд. дар чемпионати имсола ягон даста ба ҳайси аввалин бор, яъне дебютант, иштирок намекунад. дар мусобиқаи имсола бори охирин 32 даста дар 8 гурӯҳ барои ҷом мубориза мебаранд. баъд аз ин шумораи дастаҳо дар чемпионати оянда ба 48 адад хоҳад расид. дар гурӯҳи A дастаҳои мунтахаби қатар, эквадор, нидерландия ва сенегал бо ҳам омаданд ва мо шиносоиро аз ҳамин гурӯҳи A шурӯъ мекунем. онҳо аз 21 ноябр то 29 ноябр бо ҳамқува меозмоянд. аз ҳар гурӯҳ ду дастаи беҳтарин ба бозиҳои 8 якниҳоӣ рохат хоҳанд гирифт. дастаи мунтахаби қатар дар раддабандии футболи ҷаҳон дар зинаи 55 мебошад. соли 2019 қатар соҳиби ҷоми осиё гардид ва дар ҳайаташ алмаъз алӣ аз беҳтарин бозигароне буд, ки ба дарвозаи ҳарифон аз ҳама бештар гол задааст ва нишонзани беҳтарин шуморида шуд. ин даста дар ягон вохӯрӣ мағлуб нашуда 7 ғалаба ба даст овард. қисми зиёди бозигарони дастаи мунтахаби қатар аз клуби футболи асад мебошанд. 19 гол заданду ҳамагӣ як тӯб аз дарвозаашон дар ҷоми осиё гирифтанд. аз рӯи ахбори расонаҳои хабарӣ, арзиши бозигарони дастаи қатар ба 19 миллион доллар баробар аст. онҳо дар ин нишон дод миёни 32 дастаи иштирокчии ҷоми ҷаҳон дар зинаи 31 мебошанд. ҳисоби миёнаи умри бозигаронаш ба 27 сол баробар аст. сармураббии дастаи мунтахаби қатар феликс санчес баси 46 сола аз испания мебошад. қаблан ӯ дар академияи барселона фаъолият дошт ва баъдан ба қатар омад ба ҳайси сармураббии дастаҳои мунтахаби ҷавонону наврасон ва сипас аз соли 2017 сармураббии дастаи мунтахаби асосии қатар таъин шуд. санчес соли 2014 дар чемпионати осиё байни ҷавонон қатарро ба пирӯзӣ расонид ва соли 2019 бо дастаи мунтахаби ин кишвар тавре гуфтем соҳиби ҷоми осиё гардид. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби нидерландия, ки дар раддабандии мунтахабҳои ҷаҳон дар ҷои даҳум мавқеъ гирифтааст, аз беҳтаринҳо ба шумор меравад. ин даста 2 маротиба дар ҷоми ҷаҳон ба дастоварди назардас соҳиб шудааст. соли 1974, 78 ва 2010 соҳиби ҷои дуввум шуда, соли 2014 медалҳои биринҷиро дар Бразилия комёб шуд. сармураббии мунтахаби Нидерландия Вангали овозадор аст. 3 медали биринҷии бозиҳои олимпӣ, 3 ҳамин гуна медалро дар чемпионати Аврупо ва 1 тиллоро дар соли 1988 дар чемпионати Аврупо дар Олмон ба гардан овехтааст. арзиши дастаи мунтахаби Нидерландия ба 495 миллион евро баробар аст ва дар ин нишондод дар зинаи 8-ум мавқеъ гирифтааст. дар ин даста футболбозони ҷавон ва номдор ҳунарнамоӣ мекунанд. Мемфис Депай, Ҷорҷиня Вейналдум ва беҳтарин муҳофизатгари давру замон Вирҷил ван Дейк ҳастанд. Мемфис Депай дар таърихи ин даста баъд аз Ян Хунтелер
дар ҳисоби голҳо ба зинаи дуввум баромад. луи ван гал 3 маротиба ба курсии сармураббии дастаи мунтахаби Нидерландия нишастааст ва дастовардаш медали биринҷии ҷоми ҷаҳон дар Бразилия дар соли 2014 ба ҳисоб меравад. дастаи сеюме ки дар ин гурӯҳи A ҷой гирифтааст, ин дастаи мунтахаби Сенегал яке аз беҳтарин дастаҳои африқоӣ дар садаи 21 ба шумор меравад. ин даста соли гузашта, яъне дар соли 2021 соҳиби ҷоми африқо гардид. дастовардҳояш дар ҷоми миллатҳои африқо низ назаррас аст. Сенегал дар чемпионати ҷаҳонии соли 2018 дар Россия аввалин дастае гардид ки аз нигоҳи кортҳои зард ба боҷиҳои плей-офф рохат нагирифт ва дастаи мунтахаби Япония дар ин нишон дод аз он пеш гузашт. дастаи мунтахаби Сенегал дар чемпионати ҷаҳонии соли 2002 то ба чорякфинал баромад, ки он аз ҳама беҳтарин ба шумор меравад ва саҳифаи дурахшони онро рангӣ менамояд. дар ҳамон вохӯрӣ Сенегал аз дастаи мунтахаби Туркия бо натиҷаи 1-0 ноком шуд. ин даста дар раддабандии ҷаҳонӣ дар мақоми 20 аст, ки ин хеле хубу назаррас ва муҷалло менамояд. сенегалиҳо маротибаи сеюм дар бозиҳои ниҳоӣ иштирок мекунанд ва миёни дастаҳо бо арзиши бозингарон ки 297 миллион евроро дар бар мегирад ва дар қатори 14-уми дастаҳои иштирокдор мавқеъ доранд. Аиу Сисе дар вазифаи сармураббигӣ аз соли 2015 аст. аммо расонаҳо хабар медиҳанд ки беҳтарин бозингари Сенегал Садио Мане дар ин бозиҳои ҷоми ҷаҳон ширкат карда наметавонад. дастаи мунтахаби Эквадор дар баробари дастаи Венесуэла аз дуюмин дастаҳое аст ки вақти варзишӣ омад намекунад ва ин даста ҳам ба гурӯҳи A ҷоми ҷаҳони соли 2022 шомил аст. ба ин нигоҳ накарда 10 соли охир нишондиҳандаҳояш хубтар шуданд. дар чемпионатҳои ҷаҳони солҳои 2002, 2006 ва 2014 иштирок кардааст. о дар рейтинги FIFA дар зинаи 46 аст. аз рӯи омори Трансфермаркт арзиши ин даста ба 1.1 миллион евро баробар аст. миёни дастаҳои ширкаткунанда мавқеи 25-ро ишғол менамояд. 75% бозингаронаш аз клубҳои хориҷӣ ҷамъ оварда шуданд. Энер Валенсия беҳтарин нишонзании ин даста ба ҳисоб меравад. бештари бозингаронаш аз чемпионатҳои кишварҳои Аврупо мебошанд. капитани даста Энер Валенсия намояндагиро аз дастаи Фенербахчеи Туркия дар мунтахаб дорад. ӯ дар 75 вохӯрӣ ба дарвозаи ҳарифон 35 тӯб задааст. Первис Эступенян ҳам аз футболбозони маъруфи ин кишвар аст. дар Валенсия бозӣ мекунад ва аз ҳамаи бозингарон арзишаш болотар аст. дар вазифаи сармураббигии ин даста Густаво Алфарои аргентинагист ки 59 сол дорад. то ба дастаи мунтахаби Эквадор омадан ба Бока Хуниорс машқ медод. пеш аз бозиҳои ҷоми ҷаҳон чунин хабарҳо нашр шуданд ки дастаи мунтахаби Эквадор бинобар нодуруст пешниҳод кардани иттилоъ дар бораи ниммуҳофизатгар Байрон Кастильо аз ҳаққи ширкат дар ҷоми ҷаҳон дар канор мемонад. аммо ин даста ҳоло дар хатар аст ва даъвои дастаи мунтахаби Чили дар бораи шаҳрвандиашро дигар кардани Кастильо коре накард. инҳо буданд маълумотҳое ки ба дастаҳои гурӯҳи A бахшида шуданд. дар ин гурӯҳ Нидерландия ва Сенегал аз дастаҳои беҳтарин маънӣ дод мешаванд. аммо аз мизбони мусобиқа Қатар ҳам эҳтиёт бояд шуд. бо барномаҳои дигари мо аз ҷоми ҷаҳон 2022 дар Қатар бимонед. ҳар рӯз кӯшиш мекунем ки ба шумо маълумотҳои тозаро пешкаш намоем. хуш